WhatsApp ва Instagram низ аз ҷумлаи коштани чизе аст. Яъне коштан дар ин замон. Як шахс чизе менависад ва ё тариқи он чизе мегӯяд, ки боиси хашми Худо мешавад ва он коштааш дарҳол ба ҳама ҷо миёни мардум паҳн мешавад. Дуру наздик ҳама мефаҳманду мехонанд. Бинобар ин саъй кун, то бадӣ накошта бошӣ. Ҳамеша некӣ бикорӣ. Чаро? То ки самараи он пушаймонӣ набошад, балки савобу аҷр, шодмониву сурур ва хушнудиву дидори Парвардигор бошад. Саъй кун, то аз ҳама анвои коштанҳо истифода барӣ. Бо сухану бо амали некӣ мекорӣ. Худи ҳамин амал чандхел мешавад. Масалан, бо навиштаҳоят мардумро ба салоҳ даъват мекунӣ. Барои ҳамин он чӣ менависед, агар нек бошад, дар охир ҳосили нек меғундоред, вагарна Худо паноҳ диҳад, ки ҳосили бад мебардоред. Бинобар ин ҳар он чӣ имрӯз дар шабакаҳо мисли Ватсапу Инстаграм менависед, коштан аст. Коштани замони ҳозир рӯзи ҳосили онро меғундоред. Гоҳо мешавад, ки шахс чизеро мекорад, ки баъд аз он халос шуданаш душвор мешавад. Чизе менависад ва ё мегӯяд, ки боиси хашми Парвардигор мешавад ва он дарҳол паҳн мешаваду ҳама шиносу ношинос ва дуру наздик ҳама бохабар мешаванд. Баъд ӯ пушаймон шуда тавба мекунад, вале он сухани ноҷояш аллакай миёни мардум паҳн шудаасту то ҳол кори худро давом медиҳад. Ана барои ҳамин донишманде гуфтааст: ҳар нависандае ки ҳаст, ҳатман мемираду, аммо самараи дасти ӯ боқӣ хоҳад монд. Барои ҳамин саъй кун, то чизе навишта бошӣ, ки дар қиёмат аз дидани он шод гардӣ. Албатта, аз он сухани ноҷо тавба кардаед, вале бадии он барҷост. Чӣ қадар касоне ҳастанд, имрӯз мурдаанд, вале навиштаҳои онҳо дар бораи мазаммати дин, Қуръону суннат, таъна задан бар имомон, таъна бар Имом Бухорӣ, ҳама мурдаанд, аммо навиштаҳои онҳо боиси гумроҳ шудани ҳазорҳо нафар шуда истодааст. Шояд ӯ тавба кардааст, вале бо ин ҳама навиштаҳояш, ки миёни мардум паҳн шудааст, чӣ кор мекунад? Ё масалан, як ҳунарманд дар нақшҳои пасту разил ҳунарнамоӣ мекунаду баъд тавба мекунад, вале то ҳанӯз он бадкориҳои офаридаи ӯ ба мардум намоиш дода мешавад. Шояд ба нақшаҳои ӯ дигар ҷавонон тақлид мекунанд, ҷавон писарону ҷавон духтарон. Бо ин ҳама чӣ кор мекунад? Албатта, ҳар ки бадие мекорад, ҳатман ҳосили пушаймонӣ мебардорад. Бинобар ин бадие нанавис. Саъй кун, то метавонӣ бадӣ накорӣ. Баногоҳ агар кори чунин аз ту содир шудааст, некӣ кун, ба умеди он ки Худованд бо фазли худ он ҳама бадиҳои коштаатро бо ин некиҳо маҳв созад. Шояд ин ҳама некӣ ҷои он бадиҳоро бигираду ту наҷот ёбӣ. Агар мардум бо коштаҳои ту вайрон шуда бошанд, шояд бо некиҳои мекоридаат ба салоҳ меоянд. Барои ҳамин омадааст, ки агар ягон нафаре, ки дар вақти мушрик буданаш мусулмононро озори сахт медод, баъди мусулмон шуданаш мегуфт: «Ҳар ҷо ки ба мусулмонон озорам расидааст, ҳатман онро ба марҳамату некӣ ба онҳо иваз намудам», бо вуҷуди он ки имон овардан боиси маҳв шудани ҳама бадиҳои пешина мегардад, онҳо чунин метарсиданд. Ҳар нависандае ки ҳаст, ҳатман мемираду, аммо самараи дасти ӯ боқӣ хоҳад монд. Барои ҳамин саъй кун, то чизе навишта бошӣ, ки дар қиёмат аз дидани он шод гардӣ.